салом алайкум дӯстон ва касоне ки айни ҳол моро тамошо дорен. Дар навори имрӯзаи мо мисли ҳар вақта боз як гали дигар бо валик дӯстон. хона шпакиловка задагияи тамом. ҳозир мо болои шпакиловкаи задагида гил мезанем. эмур сезагӣ несаи деволо. инак мо гилзанира сар кардем. ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд метавонанд дар омада дар канал обуна шаванд ва касоне ки аз тарзи гилзанӣ ё рангтайёркунӣ бо хабар нестанд, видеои моро нав тамошо доранд, метавонанд дар канал дар омада аз видеои пешина аз тарзи гилзанӣ ва рангтайёркунӣ бо хабар шаванд. ва дӯстон касоне ки мехоҳанд ҳамихе ремонт кунанд, номеромон дар болои экран мондагиай, метавонанд дар имо ватсап ё ки занг бизананд, нашоти нарх навош бо чақчақ мекунем. инак дӯстони азиз мо гилзанира тамом кардем. видеонаворро тамошо кунен. ина ва фикрахтонам метавонед дар комментария бинависонен. ҳар камнеи яхча дар комментария бинависона ва паноҳи ҳамаат ба худо бародаро то видеои ояндара дар паноҳи аллоҳ бошед.